Салому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Вахш ТВ. Имрӯз санаи 25 декабри соли 2024 курси рубл баланд шуд, яъне 1000 рубл баробар ба 110 сомони 50 дирам. назар ба рӯзҳои гузашта 108 буд. рӯзҳои гузашта имрӯз бошад 110 сомону 50 дирам. доллар бошад 100 доллар баробар ба 1084 сомонӣ шуд. яъне мардуме ки дар Қазоқистон кор мекунанд, ин ба онҳо рабт дорад, яъне 100 доллар баробар ба 1084 сомонӣ. муҳоҷироне ки дар Қазоқистон ҳастанд, мехоҳанд ки доллар равон кунанд ва доллар маблағашонро гиранд, дар комментария нависанд. ман суроғаашро ба онҳо пешниҳод мекунам. он банк аст. метавонед аз банк перевод мекунед доллар, омада аз банк доллар мегиранд. ташаккур ба диққататон. хоҳиш мекунем зери наво лайк гузоред ва дастгирӣ намоед. мо ба шумо ҳар рӯз аз дохили банк, яъне ҳамчун коргари банк ба шумо маълумотҳоро пешниҳод менамоям. ин ягон сайт